дуруд ба мухлисони телевизиони варзиш. ин барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ аст. ман фирдавси хурсандам. рафтем. пурсарусадотарин ва машҳуртарин варзишгар дар аввали соли 2020 барои тоҷикон бешубҳа Лоиқ Раҷабов буд, ки дар финали ПФЛ аз Натан Шулте шикаст хӯрд. то финал рафтан кори ҳар кас нест. ана ҳамин варзишгари шӯҳратманди тоҷик дирӯз ба ватан баргашт ва издиҳоми мухлисони тоҷик ба пешвозаш рафтанд. мо пас аз чанде дар ин маврид барномаи мукаммал омода мекунем. интизор бошед. пагоҳ саҳар мо шоҳиди беҳтарин рақобат дар марҳилаи 246-уми UFC хоҳем гашт. шоҳи нишасти матбуотӣ дар ин ширкат Конор Макгрегори ирландӣ пас аз таваққуфи зиёд ба майдон бармегардад ва ба қавли худаш аз роҳ ҳам гурезед, ки шоҳ поракуниро сар кард. Конор Макгрегор ин навбат бо Доналд Сероне мубориза мебарад. шумо аллакай дар мавриди вобастагии ӯ бо машруботҳои спиртӣ медонед. дирӯз ӯ дар шоу-барномаи Ариэля Хелвани дар ESPN як сирри аҷибро кушод. ӯ гуфт, ки ман охирин бор 3-4 моҳ пеш машруботи спиртӣ нӯшидаам. замоне ки бо Ҳабиб рақобат доштам, тамоми ҳафта маст будам. ман мисле ки ба ин заҳр одат карда будам. худам намедонистам, ки ин чӣ хел шуд. акнун фаҳмидам, ки ман иштибоҳ кардам. ҳоли ҳозир ман дар ҳолати хуби варзишӣ қарор дорам. ман иштибоҳ кардам ва барои инро қабул кардан ифтихори мардиам мерасад, гуфтааст Конор Макгрегор. ба фикри шумо ин баҳона аст ё дар ҳақиқат Конор зураш ба Ҳабиб нарасида буд? Хави гуфт, ки барои чӣ сармураббии дастаи Барселона шуданро рад кард. ӯ дар суҳбат бо рӯзноманигорон гуфтааст, ки маро воқеан ба дастаи Барселона даъват намуданд, аммо ман рад кардам, барои он ки ҳоло барои ман ин дастаро сармураббигӣ кардан барвақт аст. акнун ин кор барои ман ҳамчун орзу дар оянда боқӣ мемонад. вақте Барселона хостори сармураббигии ман дар ин даста шуд, ман сараввал ба аҳлу оилаи худ хабар додам, баъдан ба бозингарони дастаи Алсад, барои он ки онҳо ба ин кор таваҷҷӯҳи зиёд доштанд. 2-3 рӯз барои ман ва дастаи Алсад рӯзҳои мушкил буд. акнун тамоми таваҷҷӯҳи худро ба Алсад равона кардам, гуфтааст Хави Эрнандес, собиқ футболбози дастаи Барселона. дирӯз телеграми шабакаи Меш хабар дода буд, ки Силвестр Игбун, футболбози дастаи Динамо, бо сабаби дарди зиёд дар гурдаҳояш ба беморхона интиқол ёфт ва он ҷо табобат хоҳад гирифт. аммо пас аз чанде худи Игбун дар пахши мустақим дар саҳифаи иҷтимоии худаш гуфт, ки ман ягон хел бемор нестам ва феълан дар Анталия ба тамринҳои дастаҷамона машғулам. моҷаро медонед чӣ хел будааст? яке аз дӯстони наздики Игбун бо номи Олучи барои ройгон табобат кардан ба беморхона рафта худро Игбун муаррифӣ карда аст, ки ба даст афтод. баъдан муайян шуд, ки ин нафар Игбун набудааст. худи телеграми Меш пас аз чанд лаҳза навиштааст, ки дар ҳақиқат ин нафар Игбун не, балки каси дигар аст. ба Мауритсио Сарри писар набудааст, ки Месси аз футболбози ӯ Роналду дида як тӯпи тиллоӣ зиёд дорад. ӯ дар нишасти матбуотӣ гуфтааст, ки ман кӯшиш мекунам, ки барои шашумин бор тӯпи тиллоиро гирифтани Роналду кӯмак намоям. ман хушҳол нестам, ки нафаре аз ӯ як тӯп зиёдтар дорад. аз ин рӯ вазифаи ҳар яки мо ба ӯ кӯмак кардан аст. фикр мекунам, ки ин барои ҳамаи мо беҳтар аст. ҳамчунин дар замонҳои наздик барои ин ҷоиза Пауло Дибала мубориза мебарад. ӯ бозингари сатҳи олӣ аст, гуфтааст сармураббии дастаи Турини Мауритсио Сарри. футболбозони навраси мо ба Минск мераванд. инро сомонаи расмии Федератсияи футболи Тоҷикистон расонаӣ кард. гуфта мешавад, ки аз 19 то 25 январ дар шаҳри Мински, Беларусия, мусобиқаи ҷоми рушд 2020 миёни футболбозони то 16 сола баргузор мегардад. наврасони кишвар зери раҳбарии мутахассиси шинохта Аҳлиддин Турдиев дар мусобиқа кишвари моро намояндагӣ мекунанд. барои иштирок дар ин мусобиқа ситоди мураббиёни якачини Ю-16 18 бозигар, аз он ҷумла 2 дарвозабон, 6 ҳимоятгар, 8 ним ҳимоятгар ва 2 ҳамлаварро даъват намуданд. дар ҷоми рушд 2020 мунтахаби ҷавонони Тоҷикистон дар гурӯҳи Б бозӣ хоҳанд кард. рақибони дастаи мо тимҳои миллии Исландия, Исроил ва Гурҷистон мебошанд. барои мунтахаби ҷавонони то 16 солаи кишвар иштирок дар мусобиқаи ҷоми рушд 2020 яке аз марҳилаи омодагӣ ба чемпионати Осиё 2020 мебошад, ки баргузориаш аз 16 сентябр то 3 октябр дар Баҳрайн дар назар аст.
собиқ сармураббии тоттенхем Маурисио Почетино барои қабули пешниҳоди Манчестер Юнайтед розӣ мешавад, агар президент ва раҳбарияти клуб шартҳои ӯро иҷро кунанд. Сармураббии кунунии даста Уле Гуннар Сулшер зери фишор қарор дорад ва дар сурати ба чаҳоргона шомил нашудани Манчестер Юнайтед курсии хешро аз даст медиҳад. тавре ки гуфта мешавад, мутахассиси аргентинӣ агент надорад ва барои анҷом додани гуфтушунид бо МЮ нафареро муаззаф кардааст. шарти аввали Почетино он будааст ки дастаро аз миёнаи мавсим қабул намекунад. шарти дуюм таъсиси мансаби директори варзишӣ оид ба футбол ва ҳамзамон аз қабули ҳама қарорҳои футболӣ дур кардани иҷрокунандаи вазифаи директори тим Эд Вудворд аст. Почетино мехоҳад зимни интихоби ҳайати аввалия ва бозингарони нав барои мукаммал сохтани ҳайат озодии комил дошта бошад. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.